якта аком гуфтост ҳамин шиками калон чихел нест кунем додар безор шудем ҳамин шиками калон нафоридост гуфтост бисёр машқ мекунед медавед пресс мезанед ба якта тавсияи бепул ман телефон қати пурсидам ай Рустам табиб Узбекистон ба номер 1 Тошкент Чирчиқ 1 микрорайон 53 дом чиз гуфтам асали тозе мебиёред 100 грамм асал мебиёред тозаша ба имберайку ана имбера медонеда ҳама бозор ба мефурӯшад ранги картушка оварда атола мекунед майда мекунед ягонча мегузаронед асал қати баробар қуш мекунед як ҷои торикӣ ба мемонед банка ба даҳанаша коғаз қати баста як рӯз истад ва дуюм рӯз мегиред ҳам шикамое ки варамайку рӯғанӣ болои ҳамино ба мемолед 10 минут мешинед месӯзондас ман шикамам нест ки карда медодам нишон медодам да ба агар пар ба дароед бозур мешад бинед агар касали давленатон касали дилатон набошад ба кунетон бародаро занако беам иҷозат гуфтост баъди 10 минут обози карда шушта мепартоед як рӯз як ҳафта ба 3 бор 2 бор кунед худо хоҳад агар шикам қафо ба гардад барои шиками жирба ба бисёр вай хӯред барги лавра чой карда дам карда хӯред ҳаваям жира нест мекунад ба мева бисёр хӯред киви айку киви ҳам шикама нест мекунад бисёр рӯған ҷое ки рӯғанои нест мекунад тавсияи Рустам табиб ҳамун асал қати имбера аралаш карда молидан гиред ҷои рӯған ба агар пар ба дароед дивайной месӯзонад 10 минут мешинед ба буромада обозӣ мекунед як дубор карда бинед агар шикамотон қафо ба гардад якта дуо мекунед Рустам табиба Ғуломҷон 93 ай Тоҷикистон вилояти Суғд ноҳияи Зафаробод якта подписка зер кун бародар чизе ки фоидадор ай пешат буромада мегирад Тоҷикистон ҳама вақт чиз ба пеш